Kamera kimi bardar gufta da kad 256 giga kamera koz 256 giga kamera makine bardaru operatifay 12 durum. Neish Samsung Galaxy Note 8. Samsung Galaxy Note 8 narxi 1800 сомонай бародар. Телефон састани зура пачка бада Samsung Galaxy Note 8. Лабой ҷо бародари ғариб мақсад дастав камакни бародари ғариб агар шумо бихарин магазин якай сапон Тоҷикистон да кучай баҳор магазин якай сапон Қырған да бародару лабой модель телефон бародари ғариб нигоҳ кунед камера мекунам дар WhatsApp бинависед мақсад бисёр вақт ҷавоб намегӯ прамой занг бизанед мақсад нархора бифаҳмед бародари ғариб бениҳоят телефон дар Тоҷикистон арзон бародару Москва да қимати бада бисёрш мехаранд миян инҷа нарх карточка мефурӯшанд бародару нигоҳ кунед нархора бифаҳмед ки қимати бад мақсад айҷа нахарен инҷа Тоҷикистон да арзон ой наиш 256 гигай оперативка 8256 гигай нархиш 3800 сомон ой наиш 3,5 сомон ой лавош қачидага начхин лавош қачидага 3,5 сомон ой шумо хеле амёра мешава ки шумо телефони сухтагӣ шикастагӣ истифода бурдагӣ биёрем болоштун қабул мекунам телефони пачкатон метун бардаро хеле ам мекунам я хеле нам мекунам ам мекунам наи качила 256 гигай оперативка 12 плюс ай оперативка 12 айна 4000 сомон нархаш мақсад ҳамаи модель телефонҳо ҳаст S20 S10 S21 S22 A52 A12 A13 A21 лабои модель телефонро дорем номеремон 107 89 18 18 бародаро занг бизанед лабои ҷо дастсавка шоти мо бепулай бародаро YouTube да телефон тиҷа YouTube да канал дорум бародаро YouTube да телефон тиҷа точи қади бизанед бародаро канал дорум телефон тиҷа точи қади бародаро лайкора шапалоқ шап кунед шлабой модель телефонҳо ҳаст бародаро 300 сима то 10-20 ҳазорро бародаро телефон дорем лабой ҷо дастсавка бародаро шоти мо бепулай лабой ҷо иҷа коми телефон бародаро марҳамат лайкора шапалоқ шап кунед дар панаи худо бошед бародаро.